кишоварзони шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон дар мавсими кишти баҳорӣ бо истифода аз имкониятҳои фароҳам буда корҳои саҳроиро вусъат бахшида барои татбиқи ҳадафи стратегии ҳукумати мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ саҳмгузорӣ карда истоданд. Тибқи маълумот айни ҳол майдони умумии заминҳои корами обӣ дар минтақаи Кӯлоб 87826 гектарро ташкил медиҳад. Аз ҷониби Иттиҳодияи беҳдошти замин ва обёрӣ дар минтақаи Кӯлоб оиди беҳтар намудани ҳолати мелиоративии қитъаҳои замин, таъмири пойгоҳҳои обкашӣ ва ҷиҳати обёрии саривақтии заминҳои корами обӣ нақшачорабиниҳои мушаххас амалӣ карда шуда тадбирҳои беҳтарнамоии вазъи фаъолият идома доранд. Айни замон дар минтақаи Кӯлоб 40 пойгоҳи обтаъминкунӣ мавҷуд мебошад ки тавассути онҳо 14000 гектар замини корам обёрӣ карда мешавад. Дар асоси иҷрои нақшачорабиниҳои тирамоҳи зимистони солҳои 2024-2025 то ин давра дар минтақаи Кӯлоб 94 дастгоҳҳои обтаъминкунӣ аз таъмир бароварда шудааст ки аз нақшаи пешбинишуда бар зиёд иҷро гардидааст. Дар давраи 3 моҳаи аввали соли ҷорӣ аз ҷониби хоҷагиҳои деҳқонии обистифодабарандагон ба маблағи 788600 сомонӣ пардохти ҳаққи истифодаи об ҷамъоварӣ шудааст. Корҳои озмоишӣ бошад бо мақсади омодагӣ ба мавсими обёрӣ идома доранд. дар ноҳияи восеъ 19526 гектар заминҳои корами обӣ мавҷуд аст. тибқи маълумот тавассути 21 пойгоҳҳои обтаъминкунӣ дар ноҳия буда 7100 гектар замини корам обёрӣ карда мешавад. соли равон баҳри таъмини шароити мусоид дар мавсими обёрӣ дар ноҳия тозанамоии канал дар масофаи 5,1 километр ва заҳбуру заҳкаш 21 километр амалӣ гардида ин раванд идома дорад. баҳри таъмини фаъолияти самарабахши кишоварзон ва афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ пойгоҳҳои обтаъминкунии ноҳия аз таъмири ҷорӣ бароварда шуда фаъолияти мутахассисон дар ин самт ҷараён дорад. пойгоҳи обтаъминкунии Кӯлобдарё воқеъ дар ноҳияи восеъ аз давраи таъсисёбӣ то кунун наздики 6 сол инҷониб фаъолият дорад. тавассути ин пойгоҳ ки аз 6 насосҳои обкашонӣ иборат аст 1500 гектар заминҳои корами ҳудуди деҳаҳои ҷамъияти деҳоти Тугарагро бо оби полезӣ таъмин мекунад. солҳои охир бинобар сабаби кӯҳнаву фарсудашавии қубурҳои обпарто ва дигар дастгоҳҳои зарурӣ дар мавсими обёрӣ дар самти таъминоти об ба хоҷагиҳои деҳқонӣ ва сокинони маҳаллӣ мушкилоти ҷиддӣ пеш меомад. бо мақсади рафъи чунин мушкилот дар заминаи дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби лоиҳаи маркази татбиқи лоиҳаи обёрии заминҳои водии Данғара соли 2024 корҳои таъмиру барқарорсозии пойгоҳи Кӯлобдарё оғоз гардида то кунун ҳамаи насосҳои кӯҳнаи обкашонӣ пурра иваз карда шуданд. инчунин аз ҷониби лоиҳаи мазкур то ба имрӯз ба масофаи 850 метр қубурҳои обпартои қутрашон 1220 миллиметра иваз карда шуда то мавсими обёрии соли равон ба масофаи 120 метр қубурҳои боқимонда иваз карда мешаванд. соли 2024 дар ҳудуди ҷамъияти деҳоти Тугарак ба масофаи 15 километр каналҳо пурра тоза карда шуд. корҳои таъмиру барқарорсозии пойгоҳ аз ҷониби лоиҳа идома дошта тибқи нақша 31 май соли 2025 корҳо пурра ба анҷом расонида мешаванд. дар пойгоҳи обкашии Кӯлобдарёи нол 10 агрегат вуҷуд дорад. 5 агрегат аз тарафи лоиҳа таъмир карда истоданд. 5 агрегат дигар кунагои хилмон аст. мо агрегатҳои хилмонро ба мавсими обзорӣ тайёр кардем. бо бовари комил гуфта метавонем ки дар пойгоҳи обкашии Кӯлобдарё мо хоҷагиҳоро аз об таъмин карда метавонем. корҳои таъмирӣ ва насозӣ идома дорад. кӯшиш мекунем то оғози мақсим мо аз таъмир агрегатҳоро барорем. кишоварзони шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб бо истифода аз имконоти мусоиди фароҳам буда фаъолияти самарабахш нишон дода дар таъмини фаровонҳосилии маҳсулот ва рушди ҳамаи бахшҳои соҳаи кишоварзӣ ба нишондодҳои афзоянда ноил гардида истоданд.